саволи навбати додуштурда мебарем. Як кунҷи додуштааст 50 90 ин ба 90 баробар аст. Ҳамахане альфаро ёбем мегӯянд. боз чӣ як додушта ин хатҳои параллел BA ба CD параллел ҳастанд. хусусиятҳои хатҳои параллелиро истифода мебарем. чӣ хел истифода бурда мешавад? чӣ хел ки мо медонем агар инҷа 50 градус бошад инҷаам ба 50 баробар мешавад. ҳамахане баъд чикор мекунем дар ин се кунҷа нигоҳ кунем A B C дар се кунҷаи A B E бахшиш дар ин се кунҷа агар ман инҷаро агар X гӯям 90 ҷамъи 50 ҷамъи X баробари 180 аст. ин хусусиятҳои се кунҷа сумми се кунҷаи даруна X баробари 40 мешавад. акнун агар мо X-ро ёфта бошем нигоҳ кунед X ҷамъи A ин ба 180 чунки ин кунҷи кушода аст. X-ро мо ёфтем 40 A баробари 140 мешавад.